ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дӯстон, чанд соат пеш Муин Гафуров дар ташкилоти LFA рақиби бразилии худ Диего Силваро дар сеюм раунд ба нокаут равон карда чемпиони нави LFA дар вазни 61 кг шуд. Мухорибаи пурраро дар телеграм канали мо паҳлавон теҷа тамошо карда метонед. Ссилкаи телеграм дар поёни ҳамин навор. дар ҳол баъди мухориба Муин Гафуров ба президенти UFC Дана Уайт ва матчмейкери UFC Шон Шелби муроҷиат карда гуфт ки ба ма шартнома барои мухориба равон кунед. ма дар UFC баромад кардан мехоҳам. ва дӯстон бояд гуфт ки бо эҳтимоли калон Муин соҳиби ин шартнома шуда метавонад, чунки одатан ҳамаи чемпионҳои вазни 61 кг LFA бо UFC шартнома бастанд ва Муин низ чунин имкониятро дорад. фикр мекунам ки ба наздикӣ ҳамаи чиз расман маълум мешавад ва иншааллоҳ Муин Гафуров низ ҷангвари UFC хоҳад шуд. мо ба ин чиз умед ва боварӣ дорем. ҳозир бошад дӯстон, суханҳои Муин Гафуров баъди муҳориба. дӯстон, барои шумо беҳтарин хабар. акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хелба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. Champion Mouin Гафуров, tell me how it feels to capture your first world title. Kati Mouin Гафуров, chkheli se dori ki champion shidi. Salam alaykum savdakota. Yakam shukona Allah ki paveda ra dama dod. Dim hamma khonagoy mudakkaz nememe team Khakirov hamma bordar omada. سیم هم اسپانسرایی که مرا دستگیری کردن، همچنین DMV آوتو اکل فایز مرا دستگیری کرد. Salam alaikum, South Dakota. First thing I want to say is that thank my family, my team, Kaizen MMA, my team in Tajikistan, team Khakirov. He's just run out of words. He doesn't know what to say. Now, but I want you to talk me through the finish. We're going to put it up here on the TV. So I want you to talk me through it. I finish dozi megenta bin fikr tab budal burash. Oh, sorry Diego Silva. Sorry Diego Silva. He's apologizing to Diego Silva. I'm sorry Diego Silva. Now I wanted to ask you about your shirt. I'm not sure who this man is. I wanted you to tell everybody back home who is this man that's on your shirt. Salam alaikum Tajikistan. Salam alaikum muhtaram Janobi Ali Emomali Rahman. این پابدا برای 70 سالگی پرزیدنت ما تاجیکستان ما تقدیم میکنم. Salam alaikum everyone in Tajikistan. Salam alaikum the president of Tajikistan Emomali Rahman. I give this fight for your birthday, the 70-year-old birthday. Happy birthday, President. Well, Tajikistan has its MMA world champion. Congrats to Mouin Гафуров. Dana, Sean Shelby, give me a match chat. Please give me a match in UFC chat. I'm gonna show next time. You heard the man. Mouin Гафуров gets it done tonight.